дар меҳмонхонаи суғдиёни шаҳри Хуҷанд бизнес форуми ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистону Қирғизистон доир гардид. Ин иқдом дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ташаббуси Кумитаи рушди сайёҳӣ роҳандозӣ гардид. Бояд зикр намуд, ки бо назардошти рушди соҳаи сайёҳӣ ва зарфияту имконотҳои фаровони давлатҳо дар ин самт, фаъол намудани ҳамкорӣ дар бахшҳои сайёҳии солимгардонӣ, тарихӣ ва варзиши муҳим арзёбӣ мегардад. дар оғози кори форум раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Номон Абдуғаффорзода суханронӣ намуда роҷи ба ҳадаф ва интизориҳо аз баргузории ин бизнес форум ҳарф зад. торгово-экономических, гуманитарных и других связях имеют тенденцию динамичного развития. Взаимовыгодные отношения в различных сферах экономики, в том числе и туризма, оказывают положительное влияние на интеграцию интересов сторон. Также содействует достижению совместных целей, развитию и всестороннему обеспечению достойной жизни наших народов. дар идомаи кори бизнес форуми ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистону Қирғизистон Анвар Яқубӣ, муовини раиси вилояти Соғд, суханронӣ намуд. Қобили зикр аст, ки мақсад аз гузарондани бизнес форум истифодаи самараноки таҷрибаи кишварҳои якдигар, муҳайё намудани шароит барои рушди соҳибкорию тиҷорати сайёҳӣ, ташкили курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ барои кормандони субъектҳои хуҷагидори соҳаи сайёҳӣ, меҳмонхонаҳо, тарабхонаҳо, осоишгоҳҳо, дарёфти роҳҳои муосири тарғибу ташвиқи имконотҳои сайёҳии кишварҳои ҳамдигар тавассути васоитҳои имконпазири иттилоотӣ маҳсуб меёбад. Главная цель – это не только развивать туризм, не только развивать народные ремесла, дать возможность людям дополнительный заработок, но в то же самое время развивать наши села, строить дороги, строить инфраструктуру, с тем, чтобы гостеприимный народ Таджикистана мог встретить гостей, показать свое гостеприимство, и этим самым главная цель нашего уважаемого президента и главы государства – это достичь достойного уровня жизни для каждого жителя нашей страны. муовини директори департаменти сайёҳии вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Қирғизистон Кел Кенҷиматова зимни суханронии худ иброз дошт, ки Тоҷикистон ва Қирғизистон ду кишвари дӯст ва бародар ба шумор мераванд ва дар ин замина бояд дар соҳаи сайёҳӣ ҳамкорӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шавад. Зикр гардид, ки имрӯзҳо ҳамкорӣ байни ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистону Қирғизистон дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, хатсайрҳои минтақавӣ амалӣ шуда истодаанд. Ин омил имконат медиҳад, ки сайёҳон зимни сайёҳати худ якбора аз се давлат – Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон дидан намоянд. Мы все знаем, понимаем, что мы испокон веков являемся соседями, да? Нас объединяет общая культура, нас объединяет многолетняя, сотнелетняя история. Да? Мы соприкасаемся очень во многом, гуманитарное направление нас объединяет. Вообще, я считаю, что изначально мы один род, да, являемся, поэтому нам нельзя делиться, что это ваша территория, что наша территория. Нам надо обоюдно развивать туризм, так как мы являемся едиными по духу, по месту расположения. ҳамчунин дар ҷараёни бизнес форум ширкатҳои сайёҳии ватанӣ бо ҳамтоёни худ созишномаҳои ҳамкорӣ ва ёддошти тафаҳум ба имзо расониданд. ҳукумати Тоҷикистон ба масъалаи рушду тавсеяи бештари ҳамкории дуҷонибаи Тоҷикистон ва Қирғизистон дар заминаи дӯстию ҳамсоягӣ нек доир ба рафтуомади шаҳрвандони ду давлат ба қаламрави ҳамдигар, сафарҳои сайёҳӣ, инчунин ҳалли масъалаҳои марбут ба онҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. Рустамбек Аҳмадов барои барномаи иттилоотии Нигоҳи Диёр.